Салом, дӯстони азиз! Дарси дуюми Фотошопро шурӯъ мекунем. Дар ин дарс мо мегузарем, чӣ тавр файлро дар Фотошоп ворид мекунем ва чӣ тавр бо слойҳо кор ва фаъолият мекунем ва чӣ тавр save мекунем. Чӣ хеле ки медонед, Фотошоп аз слойҳо иборат аст. Инак ман ба шумо мефаҳмонам. Тайёр бошед, шурӯъ мекунем. Обуна шуданро, лайк, комментро фаромӯш накунед, ки дарси ройгон аст ва Архикад, КорелДрорам ҳатман интизор бошед. Меравем. Салом, дӯстони азиз! Инак дарси дуюми Фотошопи худамонро шурӯъ мекунем. Умедворам, ки дарси якумро дидед, хеле чизҳоро фаҳмидед. Инак шурӯъ мекунем. Медароем Фотошоп, метавонем аз инҷо дароем, метавонем аз пуск дароем. Инҷо вақте ки мекушоем, мо гуфтем, ки начальное окно. Боз дар бораи начальное окно як бор шумо бифаҳмед. Метавонад ин хеле ба шумо корҳои охиратонро кушояд, вале агар нахоҳед, метавонед аз инҷо дароед, настройки и основные, инҷа показать начальное окно, окей мекунем. Боз маҳкам мекунем, як бори дигар мекушоем. Музикани нишон медиҳад онро ё не? Ин барои шуморо ё ки маъқул бошад, мемонед, маъқул набошад, не. Ина дидед, кушода шуд, ҳеҷ чиз нест. Барои ҳамон ман барои нишондиҳӣ буд. Як бори дигар медорам, ман мемонам, ба ман ин нағзтар аст. Ҳас рост мекунем, заодно ҳама чизо нест шавад. И хуб, тамом. Ана ки дуюм бора мекушоем, соз зер накардам чӣ? Инак ана кушода шуд. Ҳозир якум дарсе, ки мо мегузарем, дӯстони азиз, кушодани файлҳо дар Фотошоп. Ана дидед, ин кушода шуд, фарқ надорад, метавонем аз ин ҷо открыть кунем. Ворид кардан метавонем аз файл дароем, открыть кунем ё ки бо клавиатура Ctrl O, яъне ки Ctrl O open, open дар назар дорад. Мо ба клавиатура мекунем Ctrl O, зер мекунем, хеле окно мебурад, яъне ки ҷои акси худамонро муайян мекунем ва мекобем, меёбем. Аз ин ҷо ман кушоданашавиашро ҳозир ба шумо бифаҳмонам. Ин аксро мехапем ва открыть мекунем, окей. Инҷо ҳеҷ чи намерасем. Инамин акс ба мо кушода шуд. Метавонем бо Ctrl O гуфтема ва аз ин ҷо открыть ва боз ҳамин, окей, маҳкам мекунем. Бо ҳаст ин хел, дӯстон, вақте ки свернуть карда бошад, ҳамин аксро мегирем, мекашем болои анин Фотошоп, камтар меистем, нигоҳ кунед, мекушоем. Анин хелам файлро ворид кардан мумкин аст. JPEG, PSD, TIFF ва садҳо, садҳо не, мумкин гӯем, аз даҳҳо зиёд форматҳоро кушода мекунад. Ин кушодашавии акс буд. Ана кун, дӯстони азиз, ҳозир дар бораи мо слойҳо мегузарем. Дуюм рубрикаи мо слойҳо чиянд? Масалан, открыть мекунем, инро мегирем, ана як акс, окей. Ана ин дидед, анамин линияро, анамин линия окно, яъне ки тирезаи анамин акси шумо аст, яъне ки анамин акси Исмоили Сомониро, анамин тирезааш мехапем, ани хел мекунем. Нигоҳ кунед, анамин аст. Дар ин ҷо бо мо агар тарафи рост мышкаро зер кунем, нигоҳ кунед, создать дубликат, дубликат, окей, яктаи дигар инҷа кушода шуд, дидед. Лекин ба мо лозим нест, масъалаи ози слой рафта истодаем. Анаминро як слой мегӯянд. Мо инҷа кушода мекунем анамин слойро, дидед, анам як слой аст. Слой дуюм слойро мекушоем. Масалан, метавонем дар рӯи анамин ҷои холигӣ ду бор зер кунем, бо открыть бурод. Ин чорум варианти кушодашавӣ. Метавонем файл дароем, Ctrl O кунем, анам инҷо зер кунем, дуюм слой. Давом медиҳем. Слои дуюми мо, биён, парчам мегирем. Парчамро гирифтем, формати PNG аст. Ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам, PNG чист. Открыть мекунем, окей, инҷа кушода шуд. Дар тирезаи Исмоили Сомонӣ мегирем. Анамин як стрелка ҳозир ба мо лозим мешавад. Анамин стрелка ҳама вақт лозим аст, бо клавиатураи, яъне ки гӯем чи, V гирифта мешавад. Масалан, гирем, дар дигар агар инструмент бошем, ҳарфи V-ро меҷухем, дидед, ҳамин пайдо мешавад. Ба клавиатура ҳарфи V ва агар хоҳем, аз ин ҷо интихоб мекунем. Инак давом медиҳем. Слой гуфтем ку, ин як слой, инам зер кардем, дидед, инҷа як слой шуд. Ин инҷа ба шумо инҷа аҳамият дед. Вақте ки мо анамин аксро мегирем, болои анин мепартоем, дидед, ду слой шуд. Ctrl Z, яъне ки назад. Вақте ки мо инро гирифтем, болои ин партофтем, ду слой. Ин якум слой, ин дуюм слой. Давом медиҳем. Ин дуюм слой. Анаку ҳозир мо вақте ки хеле дидед, гирдаш ба хеле чоркунҷа, яъне ки линия нест. Анамин болоро нигоҳ кунед, вақте ина выделять мекунед, Ин боло бинед, як галочка «Показать управление элемента» выделять мекунем, хеле пайдо мешавад. Аз инҷо мо меқабем, калону майда мекунем. Давом, слои сеюмро мо ҳуй мекунем, ози болои ин кушода мекунем. Давом медиҳем. Куҷо аку мо ба дар кор буд? Биёед, кӯҳ мегирем. Ман пешакӣ тайёр кардам, ки яке ягон чи лозим шавад, ба аз интернет мо мегирем. Анамин кӯҳро. Ин кӯҳ ҳам як слой, яки формати PNG, яъне ки PSD, пушташ ба сафедӣ, фон нест. Инро мегирем, болои ин мепартоем. Ина кӯҳ ҳам омад. Дидед, се слой шуд. Ин чашмакро зер мекунем, нишон медиҳад. Агар гирем, нишон намедиҳад, барое ки дигар корҳоямонро кунем. Оянда ин ба шумо лозим мешавад, ҳозир не. Ва ин слои байрақ ва ин слои фон буд. Ана михел слой ба слой Фотошоп. Маънои ҳамин кор бо формати PSD, яъне ки анамин слойҳо аст. Аку мо чӣ кор кардани, дӯстони азиз? Слойҳоро фаҳмидед, яъне ки ин болои ин, дидед. Агар рӯз мо байрақро болои кӯҳ монем, нигоҳ кунед, кӯҳро мепӯшонад. Агар не, кӯҳро гирем, болои байрақ монем, кӯҳ аз боло мешавад. Анакун ин слойҳоро ки мо фаҳмидем, анаку заминро каме дизайн мекунем. Мақсад, ба мо ҳозир лозим аст Исмоили Сомонӣ. Иноя гирем. Ин муҷассамаи Исмоили Сомонӣ формати JPEG аст, яъне ки як слой аст, аз пушташ ҳеҷ чӣ монда намешавад. Агар мо аз пушташ монем, нигоҳ кунед, ҳамаашро аз таги монем, намешавад, барое ки ин часпидагӣ. Ино мешаванд, барое ки формати PSD-анд, яъне ки PNG. Давом медиҳем. Мо инро бояд PNG кунем. Мо инҷа, хай, ҳозир ин барои шумо лозим нест, дарси оянда. Мақсад, ин хеле мегирем муҷассамаи Исмоили Сомониро. Ҳозир мо PSD, яъне ки PNG мекунем. Ҳозир акун хеле детально, яъне ки намегирем, барои фаҳмондадиҳӣ нағз аст. Вақте ина гирифтем ва дидед, дӯстони азиз, чӣ мешавад? Инам PNG шуд. Анакун вақте ки Исмоили Сомонӣ PNG, кӯҳ PNG ва парчам PNG, анаку болои ин мо хеле хуб кор мекунем. Нигоҳ кунед, мо парчамро мегирем, хеле калон мекунем, шифтро зер карда, ки ба пропорсия калон шавад. Агар шифтро зер накунем, анам хеле меёзад ҳар ҷо. Шифтро зер кунем, нигоҳ кунед, ба пропорсия анам хел мекунем, анам хел мемонем. Вақте ки корро буд кардем, интерро зер мекунем. Тамом. Анаку кӯҳро мо барои чӣ гирифтем? Назар, хато кардам. Кӯҳро барои он гирифтем, ки мо пушти ин ба кӯҳ мемонем, бо шифт калон мекунем. Гуфтам ку, аввал пушти ин ба монда намешуд, ҳозир дидед, мешавад. Ани инро мегӯянд формати PSD. Кӯҳро аз қафо мемонем. Тамом. Анаку мо як кӯҳи дигар дорем, дӯстони азиз. Инҷоро, файлро зер мекунем ва открыть мекунем, Ctrl O. Ани ин кӯҳи дигар дорем, кушода мекунем. Окей, дар инҷо кушода кард, валекин мо инро ҷудо мекунем, мебурорем. Стрелкаро мегирем, яъне ки V англисиро зер мекунем ва кашида болои ин акс мемонем ва бо ҳамроҳи shift зер мекунему калон мекунем ва интерро зер мекунем. Анакун ба мо як осмони кабуд лозим аст. Мо медароем, аз интернет мегирем. Инҷа небо, хай, небо худаш мебурод, англисирам шуд. Мо метавонем чӣ хеле абр гирем, ҳозир мебинем, чӣ хеле лозим. Биё, анина мегирем. Скачать, сохранить. Инак Фотошоп медароем, сохранить кардем дар рабочий стол. Инро мекушоем, анамин небаи мо, открыть. Инам дар ҳамин ҷо кушода мекунад. Инро кашида пушти ин мепартоем. Дидед, дар куҷо омад небо? Яъне ки мобайни слойҳо дар ин ҷо аҳамиятия, дӯстон. Анамин небо. Аку мо ино бояд аз ҳама қафо барем, ки болои инҳо, яъне ки осмони мо кӯҳҳоро напӯшонад. Интерро зер мекунем, калон кардем. Анаку инро аз ҳама таг мебарем. Дидед, дӯстон, инам як мақсад бо ҳамроҳи слойҳо кор кардан аст. Ҳар яктаи ҳамин слой аст. Метавонем ихел кунем, метавонем ихел монем, метавонем аз қафо монем. Инро аз қафои Исмоили Сомонӣ анихел, ихелам зебанда аст. Дидед, мисли ки аз пушти кӯҳ парчами Тоҷикистон баромадааст. Масъалаи слойҳо гап задем ва ҳамаи инро мо акнун бо ҳамроҳи шумо бояд чӣ кор кунем? Сохранить кунем. Нигоҳ кунед, дӯстони азиз, ҳозираҷа ду вариант сохранить мекунем. Ин лозимӣ аст, аниқ дар ёд гиред ва аз паси ман такрор кунед ҳамин чизҳоро. Якум, дигар ба мо Ин лозим нест, маҳкам мекунем. Ин лозим нест, ин лозим нест, ин ҳам лозим нест. Нигоҳ кунед, слой ҳоро дида истодед: як, ду, се, чор, панҷ слой дорем дар анамин як акс. Камтар равшантар кунем осмонро. Инро аҳамият надиҳед, дӯстон, ҳоли баъд дарси оянда мегузарем. Якум вариант: сохранить как, яъне ки сохранить как, Shift Ctrl S агар зер кунем, анамин окно мебурад. Ҳозир аз файл медароем, яъне ки файл медароем, сохранить как ва рабочий стол интихоб мекунем. Дар ин ҷо номашро мемонем, яъне ки Сомониён, Сомониён. Нигоҳ кунед, дуюм дараҷае ки мо бояд дароем, яъне инҷа медароем, файл. Дидед, якум PSD, формати PSD аз JPEG чӣ фарқ дорад, дӯстон? PSD-ро сохранить мекунем, бо инҷа ба менависем PSD, сохранить, окей. Инҷа загрузка рафт зуд, компютерам зур аст, барои мо тез сохранить кардам. Инак, дуюм файл, дидед, ҳолиам слой ҳои истодагӣ. Дуюм файле ки мо сохранить мекунем, сохранить как медароем ва дар ин ҷо формати JPEG холӣ. Нигоҳ кунед, JPEG холӣ мегирем. 2000-ум JPEG, JPG хеле гапҳо нест мо ба, дӯстони азиз. JPEG холӣ медароем, медароем, ҳамин ном меистаду, вале JPG ана хеле ном мемонем, сохранить мекунем. Инҷо нигоҳ кунед, дӯстон, инҷа сифати сохранить, яъне ки качество и аксро чӣ тавр сохранить кунем, ҳозир ман шумо ба нишон медиҳам. Агар мо паст монем, дидед, акс чӣ сифаташ безеб мешавад. Ина парчама дидед? Ана коз максималӣ мемонем, нигоҳ кунед, ана хел мешавад. Барои мо хел мекунем, сохранить, тамом. Сохранить кардем, метонем закрыть кунем, тамом. Дигар ин файли мо нест. Анако чӣ кор мекунем? Ҳозир ҳар дуяшро кушода мекунем, открыть, ана формати PSD, Сомониён PSD, открыть мекунем. Дидед, дӯстони азиз, бо як бори дигар дигариашро рӯҳои кушода мекунем, ани инро, яъне ки JPG, открыть, окей. Инаш инаш чӣ фарқ дорад? JPEG, ана ин формати JPEG. JPEG дигар дар слой ягон слой надорад, дигар инро тағйир иловаҳо карда намешавад. Якта файл шуд, дигар ягон ҷо бурда намешавад ягон чи азро, яъне ки ҳама часпид. Анаку формати PSD мо чӣ шуд? Дидед, слой ҳо ҳамаш ҷобаҷо. Ин формати PSD Photoshop ҷобаҷо. Кае ки мисол муштариям ё ки худатонам хоҳед, ки ба парчамро дигар тарафтар кардан лозим аст, мегиред, камтар боло мекунед, кӯҳро мисол бо болотар мекунед, поёнтар мекунед ва Исмоили Сомониро калон мекунем, ки логотипаш натобад. Мисол, оли барои логотип гирифтан оли бо дарсҳои гуногун мегузарем. Ана, дӯстон, бо метавонед тағйиру иловатҳо кунед ва боз як бори дигар сохранить как метавонем, болои ҳамин сохранить кунем ё ки PSD ду мемонем, сохранить. Боз як бори дигар медорем барои JPEG, яъне ки бифаҳмем, ки JPEG чӣ хел шуд. Формат гуфтем, медароем, JPEG медароем, PSD дуне, яъне ки инро зер мекунем, номаш инҷа мебиёд, инҷа ба ду мемонем, сохранить ва сохранить. Анаку бо ҳамаашро маҳкам мекунем, открыть. Чӣ хеле ки дидед, ина дуро мекушоем, ҳамон слой ҳое ки охирон тағйир додем, ҳамаш ҷояш ба. Ва JPEG ҳамчунин, мисле ки дар дигар телефон мегирем, телефон формат барои уже чоп, барои телефон ба партофтан, тамошо кардан, уже ани инаш мегирад, вале дар телефон ин формати PSD намегирад. Чӣ хеле ки дидед, дӯстон, се рубрикаро мо бо шумо гузаштем: чӣ тавр кушода мекунем дар Photoshop файлро ва чӣ тавр слой ҳо чӣ маъно доранд, чиянд слой ҳо, чӣ хеле ки дидед инҷаба, ва чӣ хел save мекунем ва формати PSD ва JPEG чӣ фарқият дорад. Инак, дӯстони азиз, ин буд дарси дуюми мо, яъне ки бо ҳамроҳи шумо чӣ тавр файлро дар Photoshop кушода мекунем ва чӣ тавр слой ҳо чӣ маъно доранд ва чӣ тавр сохранить кардем ва формати PSD ва JPEG чӣ фарқият дорад. Обуна шавед, то дарсҳои ояндаро аз даст надиҳед. Худо нигаҳбони шумо.